бозиҳои даври дуюми гурӯҳи А мусобиқаи ҷоми миллатҳои Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ баргузор гаштанд. Тими миллии Тоҷикистон зери роҳбарии Петр Шек баъди ба натиҷаи мусови даст ёфтан бо Туркманистон дар ин давр бо ҳарифи қавитаре рӯбарӯ гаштанд. Тими миллии Умон дар гурӯҳи А беҳтарин тим аз лиҳози натоиҷ дар радабандии ФИФА буда дар ҳоли ҳозир дар зинаи 73 мавқеъ дорад. Бозиро ҳар ду тим бо ҳамлаҳои дуҷониба шурӯъ карданд, вале чун бозии қаблӣ миллипӯшони мо дар хатти ҳамла ба қадри имкониятҳои хеш намерасиданд. дар дақиқаи 13 баъди иштибоҳи ҳимоятгари марказии тими миллии Тоҷикистон Ваҳдат Ҳанонов Муҳсин Алғасанӣ бо суръати баланд ворди ҷаримагоҳ шуд ва хост самти ҳамтимии худ ирсол анҷом диҳад, аммо ҳини ирсол Зоир Ҷорабоев дар дохили ҷаримагоҳ бо даст бозӣ кард ва довари рус бошад пеналти таъин намуд. ба назди тӯб Салоҳ Саид Алияҳёӣ омад ва бидуни имконият ба Рустам Ятимов тӯбро таслими дарвозаи ӯ намуд. дар таҳаи охири нимаи аввал миллипӯшони мо чанд дафъа назди дарвозаи Умон ҳамлаҳои хатарнокро созмон доданд ва ин ҷо метавон сайфҳои олии дарвозабони Умон Алмуҳайниро зикр кард. як дақиқа мондан то ба хотимаи қисми аввал Эҳсони Панҷшанбе дар дохили ҷаримагоҳ бо пушти пой тӯбро ба ҳамтимиёнаш равон намуд ва баъди расиши кӯчаке ба Манӯчер Ҷалилов тӯб назди Ваҳдат Ҳанонов омад ва ҳимоятгари тими миллии Тоҷикистон дар кӯшиши дуюм тавонист бо ин голи зада иштибоҳи дағали хешро ки дар ибтидои рақобат анҷом дода буд ислоҳ намояд. нимаи дуюми дидору сафедпӯшони мо фаъолтар шурӯъ карданд. дар дақиқаи 49 Алиҷони Айнӣ як имконияти беҳтарини голзаниро хуб истифода бурда натавонист зарбаи қавии задаи ӯро дарвозабон маҳор сохт. дар баробари бесамар будани хатти ҳамла дар ин ду бозӣ бояд қайд кард ки ҳимоятгарони тими миллии Тоҷикистон низ дар рафти рақобат хеле зиёд иштибоҳ мекарданд. дар дақиқаи 52 Муҳсин Алғасанӣ ҳимоятгари бо таҷрибаи мо Ваҳдат Ҳаноновро хеле роҳат гузашта ба ҳамтимии худ пас анҷом дод ва баъди зарбаи задаи ӯ ба ақидаи довари дидор тӯб ибтидо ба дасти Табриз Исломов бархӯрдааст. барои ин қоидавайронкунӣ Табриз корти зарди дуюмро гирифта тими миллиро 10 нафара ҷо гузошт ва Муҳсин Алғасанӣ барои иҷрои зарбаи ҷаримавии 11 метра ба нуқтаи иҷро омад. зарбаи но он қадар қавӣ иҷро кардаи онро Рустам Ятимов бо як маҳорати баланд бартараф намуда тимро аз бохт наҷот дод. умониҳо баҳри ба даст овардани 3 имтиёз тӯли дақиқаҳои охир фақат дар хатти ҳамла буданд ва Рустам Ятимов бошад вазифаи ҷонии хешро ба хубӣ иҷро карда тавонист. ҳамин гуна рақобати дуюми тими миллии Тоҷикистон дар мусобиқаи ҷоми миллатҳои Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ низ бо ҳисоби мусови ҷамъбаст шуд. бозии дигари ҳамин гурӯҳ миёни мунтахабҳои Узбекистон ва Туркманистон бо пирӯзии мизбонон ҷамъбаст шуд ва бо 6 имтиёз дар садри ҷадвал узбекҳо мавқеи хешро мустаҳкам сохтанд. Якачини Тоҷикистон бо 2 хол дар зинаи дуюм аст. тақдири бозӣ барои ҷои севими мусобиқа дар даври охир ҳал хоҳад шуд ки он ҷо миллипӯшони Тоҷикистон бо Узбекистон бозӣ мекунанд.